аввалан салом алейкум. Иншаллоh ки рӯзи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. Дӯстони азизам, фикр мекунем ки ҳамаги шумо медонем ки аз ҳама босифаттарин, аълотарин ин корейский молҳо мебошад. Чӣ косметика чизе ки дошта бошанд, бениҳоят сифатшон дараҷаи олӣ аст. Ва як ширкати кореягие ки кушоданд, ширкати ҷавон аст бигем, номаш ширкати атоми аз дигар ширкатҳо ба куллӣ фарқ мекунад. яъне ки чӣ фарқе дорад? Бо диққат гӯш кунед. Дар ин ширкат шумо хариду фурӯши зиёд намекунед. Дар 6 моҳ яъне ки як бор харид мекунед, ҳар моҳ намехаред ва одами бисёрам ҷамъ намекунед. Ҳамагӣ 2 одам, яъне ки дар гурӯҳи худтон дапавид мекунед, тамом бисёр одам намекунед. Ойликошон бошад аз 3000 рубл то 300,000 то даже баландтар. Ва аз ҳама асосе ки бисёриҳо тарс доранд ки апа балои мо намесанд дар ин ширкат, яъне дар